Яхе қунтиёи ҳаромхӯр саршона да болиш намемондиану, сара да ҷога мемондиану, фикри майи язнашона мекардиям. Рӯи апа яхе сиёҳ сирхак мехӯри, плотно ҳамара хиёли худат наки, чорти конченый ҳароми қиморхӯр. Э, кунти, кунти, биё, бихе, биё, хе нагла дар рӯи язнат гапза, ман медозумта, мешапумта, хвариё чат мера қанчиқ. Як галаи больше узр, то ки як қанчиқа чақчақ шакадиму ба гапҳои хунук безебум, ба иззати нафси я барбар одам шояд расидим. Яри бизича биз нимхе карановани биз биёед, нимхе кӯчамон биёед, ман хеле ҷавоб мегум да гапам. Биз қанчиқ, биз конченый биз да адреси ма гав мезана, изо накашида биё, хонамонам бин, қанчиқ, хонамонам бин, кусеран ё гишна, ки ма даму гапом меарзым. Е, кунти, ба ҳаму видеоера ки кади ба надромади, охи, оқи модар, оқи падар, комментариёша бихонӣ, то ҳама чита дама бахшид. Сағира гала ношикрит, шумо ку вообще фикр накарда кунак меҷумонед, фаҳмиди? Шумо да хайп фақат дар корай, фарқ надора, ки ӯ хайп сафеда ё сиёҳ, ӯ хайп обу рӯи баланд дора ё шармандагӣ. Рӯи апатон сиёҳ не, гап нест. Ба гуфти инами ти беномуси нечест, ма як хари худозада не, ки зиндагии мара ту киҷо, сатҳи зиндагии мара ту киҷо қуш мекунӣ, оқи падар? Ман мемирим гишнагида, очамам мекшимай гишнагираву тувори қимор ҳаромхӯр намешавам. И қа мардума фиреву найранг намекунам, мемирим гишнагида. Инами тувори оқи падарора Аллоҳу инем хеле бебахт кина, чемай мара кардана. Наханд, оқи падар, наханд ба зиндагии як каси дига. Эй, твори сиф кунтиё, ин твори кунти, ин дусе зани дора, море мардако безан шиштем, зато честь дорем, честь. Кунуда, астағфируллоҳ.